Темур Раҳимов дар рӯйхати ҷаҳонии гӯштини ҷудо дар ҷойи сеюм қарор гирифт. Федератсияи байналмилалии ҷудо дар сомонаи расмияш рӯйхати варзишгаронро дар раддабандии инфиродии ҷаҳонӣ нашр намуда, ки ба он паҳлавонони тоҷик низ дохил шуданд. Темур Раҳимов дар рӯйхати ҷаҳонӣ байни мардон дар вазни беш аз 100 кило бо 5380 имтиёз дар ҷойи сеюм қарор гирифтааст. Эмомалии Нуралӣ дар раддабандии ҷаҳонӣ дар вазни то 66 кило бо 4141 имтиёз дар ҷойи сеюм қарор гирифтааст. Сомон Маҳмадбеков дар раддабандии ҷаҳонӣ дар вазни то 81 кило бо 4540 имтиёз дар ҷойи шашум аст. Ин натиҷа дар байни варзишгарони тоҷик дуюм мебошад. Обид Ҷебов дар раддабандии ҷаҳонӣ дар вазни то 66 кило бо 3698 имтиёз мақоми шашумро соҳиб шудааст. Бо ин натиҷа ӯ дар байни варзишгарони тоҷик ҷойи сеюмро мегирад. Беҳрӯз Хоҷазода дар рӯйхати ҷаҳонӣ дар вазни то 73 кило бо 2560 имтиёз ҷойи 17-ро ишғол кардааст. ӯ дар байни варзишгарони тоҷик дар зинаи чаҳорум қарор дорад. Абубакр Шеров дар рӯйхати ҷаҳонӣ дар вазни то 73 кило бо 2515 имтиёз ҷойи 18-ро аз худ кардааст. Натиҷаи ӯ дар байни варзишгарони тоҷик панҷум аст.